салом алейкум бародаро, салом алейкум подписчикои канали Фарҳод Медиа. Мо имрӯз дар барнома акаи Вируро даъват кардем. Акаи Виру, хуш омадӣ барномаи мо да. Саломат бошӣ, обод бошӣ. Вируҷон, ин барномаи моро тамошо кардӣ? Албатта, чӣ бане? Чӣ хеле ин барномаи мо? Беҳтарин, зинда бош. Чӣ фикр дорӣ нашоти барномаи мо? Беҳтарина ки мақсад идеяи хуб қатӣ, мақсад чӣ нақшаҳое ки мекашен пешкаши мардум мекунем, як заҳмат, як меҳната, мақсад бояд иншоалло ки пешравӣ ай пеша. Гап нест акаҷон. Барномаи моро медонӣ дар кадом самт ёзӣ ва чӣ хел пеш меравад барнома? Рости гап якум бора ҳамиҷо омадагиам. Намедонам дар чӣ самта, дар чӣ масъала шумо гап мезанед, савол метавонед я намедонам. Хайр, тайёрӣ барои савол додан? Савол ҷавоб додан? Любое время тайёрам. Кадом сол ту бо Дон Жуан видео кардӣ? Сараввал ман миннатдории самимии хидмат ба устоди азизам, устоде ки беҳтарин устоди ман дар соҳаи санъат, устод Дӯстмурод Шарипов бо тахаллуси Дон Жуан мерасонам ки ба он хотире ки мара дар соҳаи санъат чанд қариб бигӯй ҳамон қадар пешравӣ карда, дастгирӣ кардагиай миннатдории хидмат мерасонам. Соли 2017 вақте ки дар байни аввал ман синфи нӯҳи манами синфи набудам, анами қалби ами чи истеъдоди санъаткорӣ ва анами дар қалби ман ҷӯш зад. Ман ами кора фақат одаморо дар телевизор медидем, ҳаҷвнигороро, ман ранги ҳамён шам да, ами хеле орзу мекардам. Баъд дар соли медонед синфи 10 будам, дар мактаби 54 ноҳияи Муъминобод мехондам. Як мақсад спектаклҳои ҳамо Наврӯзиёда иштирок мекардам. Баъд айдили худам як рӯз як ахбори криминалӣ, як ҳамсоямона мурғоша дала ку яна дала мехӯрад, дар бораи ҳамо ахбори криминалӣ кардам. ай рӯзе ки ҳамонро гуфтам, ба худо қасам ҳамо месодам мошиноро ман мекардам ки ака то райони Муъминобод район дорад. То райони Муъминобод мара намебарем, мегуфт ки ами ахбори криминалӣ танақл ки бесум мебарамад. Айму че ман фаҳмидам ки ҳамин чиз да ман мегӯ мақсад мешам. Баъд шукронаи худ соли 2017 устод Дӯстмурод Шарипов занг мезанам, мақсад устодҷон ман хеле истеъдод дорам, мара мақсад дастгирӣ мекунӣ. Гап мадазамин намонд, ман аз шукронаи худо ба нами дастгирӣ ки то ҳозира мақсад тамоми сиёнкода мешохем. Соли 2017 фаъолиятро оғоз кардем. Якум саҳначае ки иштирок кардӣ чӣ буд? Якум саҳначае ки ман иҷро кардам ҳамроҳи устод Дӯстмурод Шарипов, саҳначаи Мали Миланг буд. Мали Миланг роли девонаро бозӣ кардам. Саҳнача бале. Наворбардор устод Акмал Ҷумаев. Меша беҳтарин. Ҳозир дар кадом самт рафтеса худат? Дар кадом ҷодаи беғазаи кино кардани бо устодат бо чӣ корҳоро кеса? Беғарз дӯсти ман ки бошӣ, ман барандаям. Дар тӯё ҳами мерем, мақсад барандагӣ мекунем. Тамом ҳам барандагӣ мекунем. ҳаҷвнигорӣ. Меша беҳтарин. Ягон аз худтон ягон филм баровардагиан ё ки не олӣ? То ҳозира не. Дар нақшам ба дараҷаи оли бисёр ая, просто набаровардаам. Меҳнат дар кора устодоро мебинед, кино кесан тайёр мекунед, тамошо мекунед. Меҳнат дорам, идея дорам, вақт дар корая, мақсад маблағ дар корая ки ҳам чизора пеш барӣ. Маблағам дар корая, пул даромад, бале, албатта. Фақат баромад кунӣ ва даромад накунӣ. Ҷобирро мешиносӣ? Ҷобира албатта. Албатта ҷобира мешиносам. Ҷобира ҳамроҳ як саҳнача кардагиам, роли падарма бозӣ кард. Мехчаи сада. Мехчаи мегӯяд ки мех чӣ буд? Мегӯям мехчаи сад ба забони русӣ чӣ мешавад? Мехчаи сад мегӯям калмех. Ҳамира иҷро кардем. ҳамон рӯз то ҳозира мешиносиш? То ҳозира мешиносиш, то ҳозира бара мегӯяд то бачаи ҷобирӣ. Агар дарӯға тайба дига каса мақсад тайба вафот кардагиаш соли 2007. хоб гӯ падарат ҷобир буд дар роли ҳамо? ҷобир падари ман буд. меша бо чӣ гуфтанем хеда ҳамин блогеро кадомуш дуда
бисёртар интереснеда маъқулай ва дар борашон чӣ гуфтанӣ ё он чиё ки мо бигем ҷавоб шавтӣ ҳамааму кадоме ки дар ин соҳаи санъат пешравӣ мекунад ҳамааш барои ман хубай наметавонам гуфта ки мугам бо чӣ хеле мугам бо Илҳомҷони Шодӣ ӯ ҳам устодам мақсад бисёри корҳоро маро фаҳмондагиам ӯ ҳам устод мешавад беҳтарин инсон аст ҳамора бисёри одамо таҳқир кесану ҳар га гуфтесан нашоти якду видеошон агар дидагӣ бошӣ намедонам рост чигам ман ин чизода рост чигам сарфам намеравад ин корора кор надорам не ай реперо кира мешиносӣ ё реп ман реп гӯш намекардам рост ба худо қасам ман реп гӯш намекардам ай рӯзе ки ман сесура мақсад ҳамин имсол ҳамун чизоша гӯш кардам мухлисам ман сесура гизала мехонад ман сесура беҳтарин дигароша гӯш намекунӣ рост чигам не ҳар кас мухлиси хича дорад ман мухлиси ман сесураям мухлисаи худат кӣ бошанд намедонам агар ҷое ҳастан саломат бошанд зинда бошанд зинда бошанд бале вируҷон мо як гап гуфтанем зодаи гиҷои худат дӯсти азизи ман ки бошед зодаи ноҳияи Муъминобод ҷамъияти Богаи деҳаи Шаймилӣ бо устодат Дон Жуан Дӯстмурод Шарипов ягон филм дар нақша доред чӣ бале албатта филми меҳмон ана филми вай ҳофиз манаму бародарам мехонад чанд қаймра каданем рост дигар вақт намешавад иншоалло ба ҳамин алло ки ҳамин ҳаво камтар соз кунад ана ҳамун филми мақсад ҳофиз манаму бародарам мехонад иншоалло ба навор мегирем як сухани гафтанем марҳамат ягон анекдоти медонӣ ки ҳамаи канал отписатсия кунад ҳама ка отписатсия кунад намекунад отписатсия подписатсия мекунад як анекдот мегӯм дар ҳолати мо шага мо тӯй гардем мақсад беғадари аҷунигорӣ тӯй мегардем як рӯз тӯй менам кор наста медилишидагиай дар ҳамин байни тӯй ҳамин барандагӣ мекунад ва ҷурои шашара ҳуҷум мекунад яхе ҷода ҳуҷум мекунад мебардорад ҷурои шашара хиштоман шагирои пайдо мешавад хиштомани ҳамун шаҳр дӯстоша ҳарфи филм мекунад мегӯяд касе ки анами домоди мара меразад питаш мекунад оҳ шара ҷуроша бора сароша вайрон мешавад шара мегиранд сари даст мекунанд фарш метан шаях метр мехеза меяд дар дастҳои ҷурош мезанад ана дӯсти ман ки бошед дуюм бор шарафр метан дуюм бор фарш метан 60 метр мехеза идофа меяд дар дастҳои ҷурошон мезанад хиштоман дарута мегӯяд ҳозир ина сутуни хунатона меғалтунад не сеюм бор ҷураи ман ки бошед шабачаи толебарада фарш метан шаҳ 3 метр мехеза свет мебарад як минута свет гарён мешавад шабачаи толебаранди азизу муҳтарам дар замин тирнаку хиштомани шамола донестад ҳамин кор наста медири дар ҳаёт шидагиаст несакай вируҷон беҳтарин мумкин ки ҳамоз ягон гап бигӯяд дар комментария фикри худтона менависанд бо чӣ гуфтанем ҷамъу дар барномаи мо чӣ хеле барномаи шумо беҳтаринае ки кам гапота азёд кун не мо гапҳоамон азёд намекунем خیلی که شما کنار به ایده سیانکا میکنیم که به سناریا کنار به سناریا ما هم همون برنامه را به سناریا نه سانچورا میشه به سناریا تیار کنیم چی میشه سانچورا در کانال میگیری نقل میگه نمیخوای کار که سانچورا گو میکنن همشون نه نمیکنن سانچورا به سناریا ما هم همین برنامه را به سناریا تیار میکنیم تمام میشه خیلی اوکی خیلی تمام در آخر برنامه چی گفتنی در آخر برنامه گفتنیم که با همه مخلصان گرامی قدر از همه ولایت ختلان از کلاب سرکگی تا مومین‌آباد تا تمام جمهوری تاجیکستان سربلند خانه‌آباد باشد همیشه لایک подписат сара фаромӯш накунед дар канали ҳамин бародаро зинда бошед сарбаланд خانه‌آباد бошед ва ҳамаи шумо тансияти ва таманно дорам гап нест раҳмат кардам хушомадӣ барнома зинда бошӣ барои кор муваффақият бар ҳамаи шумо таманно дорам ба шумо хуб